ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо Савсан Ғайёрзода. рамзи рӯзи ҷаҳонии футбол ки минбаъд 25 май таҷлил карда мешавад тасдиқ шуд. ёдовар мешавем ки 7 май маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қатъномаро дар бораи эълон намудани рӯзи ҷаҳонии футбол ки аз ҷониби президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ пешниҳод гардида буд, қабул намуд. Вобаста ба ин мавзӯъ ҳамкорамон Аҳлиддини Нурулло гузориш медиҳад. рамзи рӯзи ҷаҳонии футбол ки минбаъд 25 май таҷлил карда мешавад тасдиқ гардид. ёдовар мешавем ки 7 май маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қатъномаро дар бораи эълон намудани рӯзи ҷаҳонии футбол ки аз ҷониби президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ пешниҳод гардида буд, қабул намуд. Тибқи иттилои масъулин санаи 25 май дар шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол фестивал баргузор мешавад. Бояд гуфт ки бозии футбол яке аз роҳҳои беҳтарини беҳдошти саломатӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим, инчунин муҳимтарин василаи муттаҳидсозии халқу миллатҳои гуногун мебошад. Дар робита ба ин президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ 9 феврали соли 2024 бори нахуст ба Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод намуд ки нақши муҳими футбол дар сатҳи ҷаҳонӣ дарк ва пазируфта шуда бо қабули қатъномаи махсус маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид расман рӯзи ҷаҳонии футбол эълон гардад. маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қатъномаро оид ба эълон намудани рӯзи ҷаҳонии футбол ки ба ҷуз аз Тоҷикистон ду давлати дигар аз ҷумла Баҳрайн ва Либия низ онро дастгирӣ карданд, қабул намуд. дар қатънома аҳамияти дар рӯҳияи сулҳ, ҳамфикрӣ, ҳамкории байналхалқӣ, дӯстӣ, таҳаммулпазирӣ ва бе ҳеҷ гуна таъбиз гузарондани чорабиниҳои бузурги варзишӣ таъкид шудааст. ҳамин тариқ ҷомеаи ҷаҳонӣ tashabbusi президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалиро дар бораи рӯзи ҷаҳонии футбол эълон намудани 25 май якдилона пазируфт. таваҷҷӯҳ ба дастгириҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим ба рушди соҳа ва ба даст омадани натиҷаҳои баланд замина гузошт. натиҷа ҳамин аст ки имрӯзҳо варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонию минтақавӣ фаъолона иштирок карда бо гирифтани мақомҳои ифтихорӣ шарафи Тоҷикистони соҳиби истиқлолро ҳимоя ва шӯҳрати миллати тоҷикро баланд мебардоранд. дар баробари дигар намудҳои варзиш футбол низ дар мамлакат рушд карда бо талошҳои ҳамешагии президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иншооти муосири соҳави бунёд ва барои футболбозони тоҷик заминаи боэътимод гузошта шуд. футболбозони тоҷик бо истифода аз имкониятҳои фароҳамшуда ба машқу тамрин машғул гардида малакаи касбии худро пайваста тақвият мебахшанд. идомаи ахбор. оила асоси пойдории ҷомеаи солим. Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон оиларо чун узви асоси ҷомеа эътироф намуда онро ҳимоя менамояд. дар замони соҳиби истиқлолӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба бунёд ва устувории оилаҳои солим таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда дар ин самт санадҳои меъёриву ҳуқуқиро қабул намудааст. тадбирандешӣ ва таваҷҷӯҳи хос ба баланд гардидани нақш ва мақоми оила дар рушди давлати соҳиби истиқлол, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона, тарғиби арзишҳои волои оиладорӣ замина гузошт. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи Нуриддини Қурбон. давлат дар асоси муқаррароти конститутсия ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ аз ҷумла ҳимояи оила, ҳифзи кӯдак ва таҳсилу табобати шаҳрвандонро кафолат дода оиларо ҳамчун асоси ҷамъият ҳимоя мекунад. оила ҳамчун унсури асосии ҷомеа ҳамеша нигаҳдорандаи арзишҳои инсонӣ, фарҳанг, идомадиҳандаи таърихии наслҳо мебошад. маҳз бо шарофати оилаи солим давлат қавӣ гашта пеш меравад. дар солҳои истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи бунёди оилаи солим, ҳифзи арзишҳои неки оиладорӣ, тарғиби баландбардоштани фарҳанг ва маърифати оиладорӣ дар байни ҷавонон тадбирҳои саривақтиро амалӣ намуда якчанд қонун ва санадҳои меъёрию ҳуқуқиро қабул намудааст. аз ҷумла дар ин давра бо tashabbusi бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади таъмини ҳуқуқҳо ва кафолати баро
баробарии воқеии мардону занон, пешгирии зӯроварӣ дар оила, якчанд санадҳои меъёриву ҳуқуқӣ ба монанди Кодекси оилаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи кафолатҳои давлатӣ ва баробарҳуқуқии мардону занон ва имконияти баробари амалигардонии онҳо дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила ва дигар санадҳо қабул гардиданд, ки ба ташкил додани оилаи солим мусоидат намуд. Рӯзи байналмилалии оила соли 1993 аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид эълон гардид. Ҳамасола 15 май дар тамоми ҷаҳон рӯзи байналмилалии оила таҷлил мегардад. Хушбахтона бо ташаббус ва пешниҳоди пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар Тоҷикистони соҳибистиқлол низ 15 май рӯзи байналмилалии оила бо анъанаҳои неки миллӣ ва суннатҳои наҷиби оиладорӣ дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад. Шоирону нависандагон ва мутафаккирони тоҷик дар ашъори безаволи худ оиларо муҳимтарин унсури давлат ва пешбарандаи ҷомеа ба қалам додаанд. Маҳз оилаи солиму бо фарҳанг ва бо маърифат метавонад дар оянда насли худшиносу худогоҳ ва постдорандаи арзишҳои волоро тарбия намояд. Дар замони соҳибистиқлолӣ масъалаҳои гиромидошти беҳтарин арзишҳои оилаву оиладорӣ, баландбардоштани мақоми оила дар ҷомеа, ҳифзу нигоҳдории оилаҳои ҷавон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, дар ин самт тадбирҳои муҳим амалӣ карда шудаанд. Бояд гуфт, ки дар натиҷаи таълиму тарбияи оилавӣ инсон ба ватану модар ва дигар арзишҳои миллӣ ошноӣ пайдо карда, бо ин муқаддасоти ба инсоният азиз унс гирифта, хишти аввалини меҳру муҳаббатро нисбат ба модару ватани хеш аз ин ҷо мегузорад. Барои ҳамин оиларо бузургону ҷомеашиносон пойдевори асосии давлатдорӣ мешуморанд. Нуриддини Қурбон, мақсади мақсад, барои барномаи ахбор. ба ҳолати 14 майи соли 2024 нақшаи даъвати шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ дар вилояти Хатлон пеш аз муҳлат 100% иҷро гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши Исмоили Соҳибназар ва Мусои Нурмуҳаммад. 5 марти соли 2024 фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбӣ муҳлати хизматро адо карда ва даъвати навбатии шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ ба имзо расида буд. тибқи ҳамин фармон моҳҳои апрел майи соли 2024 шаҳрвандони ҷинси марди соли таваллудашон 1997, 2007 то рӯзи даъват ба синни 18 расида, инчунин шаҳрвандони синни калонтар ки ҳуқуқи ба таъхир андохтани муҳлати даъват ё озод будан аз даъват ба хизмати ҳарбиро надоранд, барои хизмат дар сафи артиши миллӣ даъват карда шуданд. ба иттилои комиссарияти ҳарбии вилояти Хатлон ба ҳолати 14 майи соли 2024 аз ҷараёни даъвати навбатии шаҳрвандон ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ иҷрои нақша дар қаламрави вилояти Хатлон пеш аз муҳлат 100% иҷро гардид. тибқи иттилоъ дар рӯзи аввали даъвати баҳорӣ масъулони ноҳияҳои Вахш, Фархор, Муъминобод ва Хуросон аз ҷанбасти он гузориш доданд. давоми моҳи апрел то ба имрӯз чорабинии даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар 21 шаҳру ноҳияҳои дигар низ ба пуррагӣ ҷанбаст карда шуд. муттасадиён бо ёдоварӣ аз сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба мақоми ҳомиёни ватан дар мавриди таъмини амнiyatu осудагии ҷумҳурӣ, беҳдошти вазъи хизмати ҳарбиёну сарбозон сухан карда эҳсоси фараҳмандӣ намуданд, ки ҷавонони имрӯз бо ҳисси баланди ватандорӣ баҳри ободиву осоиштагии ватан модар сарбаландона хизмати ҳарбиро ба ҷо меоранд ва маҳз ҳамин садоқату шуҷоатмандии ҷавонони ватанпарвар аст, ки бо нерӯи созандаву қувваи бузурги хеш марзу буми кишварро ҳимоя месозанд. дар ноҳияи Рашт ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди 275 иншооти гуногун таъинот ба нақша гирифта шудааст. аз ин шумора дар 2 соли охир 132 иншоот ба истифода дода шуда, корҳои сохтмонӣ дар иншооти дигар ҷараён дорад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Эдигули Маҳмуд. ساختمان انشاءات خرد و بزرگ در حدود 14 جماعت شهرک و دهات ناحیه رشت با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان
اساساً بیناهای تعلیمی، تندرستی، باغچه کودکانه و دیگر کارهای آبادانی را در بر میگیرد که بیشتری آن از حساب مبلغ‌های مقامات محلی و دیگر سرچشمه‌ها بنیاد شده ایستادند. ساختمان بینای تعلیمی در دهه وحدت جماعت دهات آبی مهنت جهت فراهم آوردن شرایط مساعد برای تعلیم و تربیت خوانندگان بنیاد شده ایستاده است، زیرا در بینای عمل کننده تعلیمی شماره خوانندگان افزوده، نرسیدن جایهای نشست احساس می‌گردد. این است که از حساب مقامات محلی مسائل ساختمانی دسترس شده، اهالی دهه در ساختمان بینا سهم گذاشته ایستادند تا بینای نوی تعلیمی سال جاری با تمام تجهیزات ضروری به استفاده داده شوند. ساختمان بینای ماموری جماعت دهات به نام باقی رحیم‌زاده سال 2022 آغاز گردیده بود. تا همین دوره سال روان کارگران جمعیت دارای مسئولیتش محدود ساختمان رشد کارهای ساختمان اساسی را در بینای دارشانه انجام داده. عین زمان نصب در و تریزه، کارهای رنگبار کنی و آبادانی گرد و اطراف انشاءات را اجرا کرده ایستادند تا بینای ماموری سال جاری به استفاده داده شود. یکی از انشاءات مهم در حدود دهه سه‌بیستم جماعت دهات قلعه سرخ بنیاد مؤسسه تعلیمی دارشانه می باشد که سالها باز خوانندگان به صنفخانه‌های کشاد بر هوا و دیگر شرایط‌های زمانوی احتیاج داشتند. سال دوم است که کارهای ساختمانی ادامه داشته. با دسترس شدن خشت پخته از کارخانه‌های صنعتی شهر دوشنبه، کارگران در بینای تعلیمی به قسمت کارهای باقی مانده شروع خواهند کرد. در شفت بینای باغچه کودکانه شهرک غرب ساختمان بینای نوی دارشانه از حساب مبلغ‌های مقامات محلی برای 100 نفر 2 سال باز ادامه دارد. کارگران جمعیت دارای مسئولیتش محدود همت ساختمان تا همین دوره کارهای ساختمانی را در آشانه یکم و دویم بنا پوره انجام داده. عین حال نصب در و خطهای شبکه گرمدهی و دیگر کارهای آبادانی از روی نقشه در بینای مؤسسه تا مکتبی جریان دارد، زیرا انشاء سال جاری باید پوره به استفاده داده شود. همین طریق روند کارهای آبادانی به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در حدود جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه رشت روز تا روز وسعت تازه کسب کرده. با انجام کارهای ساختمانی سال جاری ده‌ها انشاءات گوناگون خواجگی خلق به استفاده داده می شود. ایدگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. امروزها کشتی بهاری در ناحیه‌های Дарвозуванҷ ва Рӯшон вусъати тоза дорад. дар ноҳияи Рӯшон кишти ғалладонагӣ ва картошка ва сабзавот ҷараён дошта, тибқи нақша дар масоҳати зиёда аз 263 гектар картошка кишт карда мешавад. гузориши Моҳираи Тоир дар ин хусус. ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз ҷиҳати масоҳати замин яке аз ноҳияҳои калонтарин ба ҳисоб рафта. аз баракати ин заминҳо на танҳо бозори ноҳия, балки маркази вилоят бо картошка ва сабзӣ, помидору бодиринг ва маҳсулоти дигари кишоварзӣ таъмин мегардад. мутобиқи маълумотҳои омурии соли равон дар масоҳати 263 гектар замин картошка корида мешавад. ба ин хотир бо иқдоми роҳбарияти вилоят ва ноҳия заминҳои зери хӯроки чорво қарор дошта шуда ба гардиши кишоварзӣ дароварда шуда. иловатан 50 гектари замин ба кишт фаро гирифта мешавад. ассотсиатсияи хоҷагии деҳқонии Рӯшон аз 35 аъзо ё худ самдорони замин буда соли сипарӣ аз 50 гектар замин аз 140 то 160 сентинер ҳосил ба даст оварда. дар хоҷагиҳои алоҳидаи он ин рақам ба 270 сентинер расонда шуд. барои таъмини заминҳо дар ихтиёр дошта аллакай тухмии аълосифат дастрас карда шуда, аз рӯи иттилои бахши кишоварзии ноҳия дар заминҳо тухмиҳои намудҳои васанд, гала, пикассо, аладдин ва тухмиҳои ҷойдорӣ ки дар шароити ноҳия ҳосили хуб ба бор меоранд кошта мешавад. барои баланд бардоштани ҳосилнокии замин дар баробари тухмии аълосифат ғизоҳои органикӣ ва нуриҳои минералӣ тақозо карда мешаванд. соли равон дар таъминоти хоҷагиҳои деҳқонӣ бо нуриҳои минералӣ ягон мушкилот арзи вуҷуд накарда, захираи кифояи чунин ғизоҳо дар ҳудуди ноҳия мавҷуд аст. сол аз сол пойгоҳи техникӣ маркази техникии агролизинг дар ноҳияи Рӯшон қавӣ гардонда шуда, имрӯз дар ихтиёри деҳқонон 33 адад техника гузошта шуда, 7 он ба маркази техникии агролизинг, 1 ба ассотсиатсияи тухмпарварӣ рост омада, 25 тои дигар ба бахши хусусӣ рост меояд. кишту кори саҳроии баҳорӣ дар тамоми намудҳои хоҷагидорӣ ҳадафмандона бо истифода аз
аз роҳу усулҳои пешрафтаи агротехникӣ идома дошта. ният аст ки бо фароҳам оварда шудани шароити мусоид таъминот бо тухми аълосифат, техникаву мошинолоди кишоварзӣ ва нуриҳои минералӣ аҳли замати ноя ба фаровон осилии заминҳо дар соли равон заминаи боэътимод мегузоранд. моҳираи тоҳир, муборакшоҳи рустам, ноҳияи рӯшон, ахбор. мегузарем ба хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар музофоти суматраи ғарбии Индонезия боришоти шадид боиси сар задани обхезӣ ва фаромадани ярч гардид. бар асари ин офати табиӣ 37 нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо каси дигар маҷрӯҳ шуданд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар таҳияи ҳамкоронамон. давоми чанд рӯзи охир дар музофоти албертаи Канада сӯхтори ҷангал идома дошта, оташнишонон барои хомӯш кардани алангаи оташ мубориза мебаранд. тибқи иттилои расонаҳои хабарии маҳаллӣ, дар бешазорҳои музофоти мазкур 60 сарчашмаи сӯхтор амал мекунад. аллакай беш аз 1400 гектар ҷангалзор ба коми оташ рафта, дуди ғализ минтақаҳои аҳолинишинро фаро гирифтааст. аз сабаби таҳдиди сӯхтор сокинони як қатор минтақаҳо ба ҷойҳои бехавф кӯчонида мешаванд. вазиши шамол ба вусъат пайдо кардани оташ боис гардида, кори сӯхторнишононро мушкил кардааст. ҳукуматдорони маҳаллӣ сабаби сарзадани сӯхторро дар хушксолӣ ва гармии ҳаво арзёбӣ мекунанд. дар музофоти суматраи ғарбии Индонезия боришоти шадид боиси сарзадани обхезӣ ва фаромадани ярч гардид. тавре хабар дода мешавад, бар асари офати табиӣ 37 нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо каси дигар маҷрӯҳ шуданд. дар пайи офати табиӣ беш аз 100 манзили истиқоматӣ ва бештар аз 20 гектар замин корношоям гардид. сокинони маҳаллӣ маҷбур шуданд манзилҳои истиқоматии худро тарк кунанд. дар умум беш аз 500 000 нафар аз офати табиӣ зарар дидаанд. дар робита ба боришоту обхезӣ дар музофоти суматраи ғарбии Индонезия вазъи фавқулода эълон гардида, корҳои бартарафсозӣ идома дорад. муассисаи маориф, илм ва фарҳанги созмони милали муттаҳид ЮНЕСКО бойгониеро дар бораи мероси фарҳангии башарият ба моҳ мефиристад. тибқи маълумоти расида, ин бойгонӣ маълумоти заруриро дар бораи башарият нигоҳ медорад, ки ҳуҷҷатҳои таърихӣ ба 275 забон тарҷума ва дар як қутии махсус ҷойгир карда шуда, тавассути модули ширкати хусусии Япония ба радифи замин фиристода мешавад. парвози мушак ба моҳ зимистони соли ҷорӣ ба нақша гирифта шудааст. рушди илму техника ва навгониҳои технологияи иттилоотию коммуникатсионӣ таъсири амиқ ба соҳаҳои мухталифи ҷомеа мерасонад. тибқи пешгӯиҳои коршиносони байналмилалӣ, зеҳни сунъӣ ба 40% ҷойҳои корӣ дар саросари ҷаҳон таъсир расонда, он бештар ба касбҳои техникӣ ва таҳлилӣ алоқаманд мебошад. тӯли 5 соли оянда дар натиҷаи рушди зеҳни сунъӣ 83 миллион ҷойҳои корӣ дар ҷаҳон ихтисор мешавад. ба андешаи олимону коршиносон, ҳоло ин тамоил ба бахшҳои илмҳои гуманитарӣ ва иҷтимоӣ бинобар набудани технологияи соҳавӣ наметавонад таъсиргузор бошад. дар штатҳои Теннесси ва Мичигани Штатҳои Муттаҳидаи Америка тӯфони шадид ба амал омад. дар баъзе минтақаҳо суръати шамол дар маркази тӯфон 225 километр дар як соатро ташкил дод. аз офати табиӣ зиёда аз 300 000 сокин зарар дид. таври расонаҳои маҳаллӣ хабар медиҳанд, дар натиҷаи тӯфони шадид болопӯши садҳо бино хароб ва дарахтони зиёди решакан гардид. садҳо ҳазор нафар беқувваи барқ монданд. дар пайи тӯфон 4 нафар ба ҳалокат расида, 15 нафари дигар захмӣ шудаанд. дар як қатор минтақаҳои штати Мичиган вазъи фавқулода эълон шудааст. танҳо давоми як ҳафтаи моҳи май дар минтақаҳои қисми ҷанубии Штатҳои Муттаҳидаи Америка беш аз 100 маротиба тӯфон ба амал омадааст. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр, саломат бошед.